هر بزی تری هم موش میزنیم چرا موگه رزوان هم دیدم bayrak kartoftu. Bir soruyor vurmadılar. Ayca hiç kanı iyi. тамошобинони азиз, мо дар шаҳраки Навободи ноҳияи Рашт қарор дорем. имрӯз бениҳоят ҳаво ҷура изала борида истодааст, барф бениҳоят ба шавқ борида истодааст. зенги иншоаллоҳ ки боварӣ дорем ки бузкашӣ хуб мешавад. чавандозо аз ҳисор шаҳри душанбе низ иштирок доранд. давом шуда иншоаллоҳ ки ба пирагӣ рӯзи душанбе тамошо мекунед. тамошобинони азизи бениҳоят гиромии мо, зинда бошед, саломат бошед, дар амони худо бошед. барф аз шав сар кард як 25 то 30 сантиметр борид. худованд ака ҳаво кунайокине хел барф ғам меда. яла ҳам аз минай соза аҷа то ҳуно уҷода ана ҷода и тараф ҳамаш аспа. бояд борга хотиррасон кунем тамошобинои азиз ки Абдуқаҳҳор аз ноҳияи Тавиллара, Хуршед човандоз, Муъминшод човандоз, Даврон човандоз ҳамҷура иштирок доранд. худованд ҳама барор буда зинда бошед, дар амони худо бошед бародари азиз.